Ина, бародарои, бақа савдо шид. Чанд савдо шид, ака? 8200 сомон савдо шид. Бақаи ёшай 8200 сомонӣ. Бақаи алаш, и бақаи алаш чанд шид, ака? Панҷ. Ай шумоя хариди шумо? 5100 сомони, бародаро. Ин бақаи алара қатинаи бақаи дигари 5100 сомонӣ. Бухои ёшан ёли ба фирма миасолаам тариён, миасолаам тариён, бародаро, панҷи сади савдо шиданд. Ина, бародаро, бақаи нами сиёҳ савдо шид 8800, 8800, тағои, 8800 сомонӣ савдо шид. Бақои савдошидагӣ, ки нав ина савдо шидану мо ба навор гирифтем, пешкаши шумо мекунем. Инаиш 8500 сомонӣ. Ини бақа, бародаро, 8500 савдо шид. Ина, бародарои, бақаи ала. Тағои, бақара чанд гуфте? Бақара, бародаро, 8500 сомонӣ мега бақаи ала. И бозор чанд кард? Ягон нархш кард? Чанд хариди шуд? Понздаҳним савдо шудам, понздаҳним ду бақа. И бақаи ала боз бо дигариша нишон медиҳем. Қатъи наис, бародаро, ҳарча 15 500 сомонӣ на савдо шудам, 15 500 сомонӣ. Бақои ёшаноли 15 500 сомонӣ ҳардуш савдо шид. Ина, бародаро, бақа 7750 сомон савдо шид. Бақаи сияҳ 7750 сомон савдо шид на дар бозори Хуросон. Тара чанд гуфте? 62, 6200 сомон ҷои пул гириша, бародаро. И бозор ягон нақш карба? 6000-ш мега, надодиш дақиқа, бародаро. 6200 сомон бақайёш. Акайра чанд мегӣ? Салому алайкум. 6000 сомониш мега, о ака, 6000 сомониш мега. Бозор чанд чика тақрибан то чанда кайсанаш? Бозорда 56, 5650, 5500 кайсанаш, бародаро. Дақиқа додагиш нест. Аллах. Ина, бародаро, ака, чандиш мегӣ? Бақара 6500 сомонӣ мега. И бозор чандиш ка? То баланди баланд то 6000 канаш. Дақиқа надодиш? 6000 сомонӣ, бародаро, надодиш. Бақаёш. Раҳмати калон, ака. Бародаро, бақай ала. Акайра чанд мегӣ? 9000. Ина бақара, бародаро, 9000 сомонӣ мега. Бақай алай фасон. И бозор чандиш кард? Ҳашта? 9000 сомониш мега. Бозорда 8000 шкам, бародаро. Судагиш нест. Бародаро, бақай ала. Тағоира чанд мегӣ? 65. Бақара 6500 сомонӣ мега. И бозор чанд шикаст? 62. Бозорда 6200 шикам, бародаро. Додагиш нест. 6000. Авсам биги охи. Ба мо хумонам биги охи. Диёр биёе? Ой. Ина, бародар, ако, салом мега. Акам соҳиби бақай 6500 сомониш мега. Раҳмат калон, ака. Ака, чандиш мегӯй? Нети диёрам биё, ака. Чанд чӣ мегӯй? 7,5. 7,5 ҳазор сомон. Ту биёрам якам оманака. Хушру хуш ҷой мешидаги шумо ку кама касан ба қишлоқашон Бозор чанд аст? Ба 10,000. Бозор чанд чӣ кард? Ба 10,000. 66. Бозорда 6600 сомониш кам бародаро додагиш нест. Раҳмат калом ака. Ака чанд чӣ мегӯй? Салому алайкум. 6700 сомониш мегӯяд бақара. Қаяна. Бозор чанд чӣ кард? Бозорда 6200 сомониш канд. Додагиш нест. Қайёш. Иша чӣ тағоӣ? Иша 6500 сомониш мегӯяд. Қои. Ё ҳам як сола ҳам тариёна тақрибан. И бозор чанд кардиша? 5700 сомонӣ бозор кардаш. Дақиқа додагиш нест. Нарх набуд. Я бародаро баха. Ака қори чандиш мегӯй ра? Чандиш мега ака? 7800. Ака мумкина 7800 сомониш мегай бақара. 7800 сомон. Ака қори бозор чандиш кард? 7100 сомон. 7100 сомон бозор кардиш бародаро додагиш нест. Тағои бақара чанд мегӣ? Савдо кардем. Чанд савдо кардед? Пул номаълум. Шумо чандиш мегӣ? Ай панҷ. 5000. Шумо ай панҷ поинаш кардисам бародаро ин қачара. Раҳмати калон. Тағоиҷон чандиш мегӣ ира? 6500 сомон бақа. Ин бозор чандиш кард? 57. Бозорда 5000. Ҳама чӣ мепурсад? 5,5 5,700 шикаясам бародаро додагиш нест. Иша чанд мегӯй ака? Иша 6000 сомон. Иша бозор чанд кард? Ира бозор чанд кард? Акаҷон ира чанд мегӯ? 5800 сомониш мегӯ. Бозор чанд чӣ кард? 4800 сомон бозор кардааст бародаро дар Иша чанд мега ака? Ҳамқа Иша бозорда 48. 4800 иштаисам бародаро надодаисасташ. Ина бародаро бақай калона 11000 сомонӣ мегӯяд. Ин бозор чанд шикар? Бозор 9,5. Бозорда 9500 сомонӣ шикан бародаро. Дақиқа додагиш нест. 11000 сомонӣ шикан бақай калон. Ина бародаро бақай сия. Акайра чанд мегӯӣ? 11. Бақара 11000 сомонӣ мегӯяд. Ин бозор чанд шикан? 87. Бозорда 8700 сомонӣ шикан додагиш нест. 11000 сомонӣ бақай калон. Ака чандиш гуфтӣ? Салому алайкум. 8500 сомонӣ шуда бародар. Ин бозор чандиш кард? 71 4600. Ҳардиша? Ду тара 14600 шикайсан надодаисас. Иша қатъи инаи бародару ҳардиша 14600 кайсан надодаисас. Акай бихата чанд каи? Бихара 7000 сомон. Бозор чанд чика? Тақрибан то чанд аст? 6600 6,5 бародаро кайсан бозорда додагиш нест. Қайёшаги. Ина бародаро инҷа 5500 сомон савдо шуд. 5500 сом нав савдо шуд. Ин бародарои дута калон 17 000 сомонӣ савдо шуд. Ду калонаш 17 000 сомон. Салому алайкум, ака, сози, тенҷи?